ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Каратегинский. 4 дар хонаи 3 сотиқ замин дар ноҳияи Рӯдакӣ, кухни, подвал ва подвали 10 ва 9 дорад. кӯчаи Каратегинский. нархи хонаро бардор 450 000 сомон мегӯяд. дар хонаи времянка дорад, мисол барои зиндаги Канада хона дига бардоштаест аст. ва дӯстон, оби свети 24 соата ҳастад. дар наздикии хона масҷид, мактаб, магазин ҳастад. бардорен азиз, якум хонаи времянкаш мисол 5 метр ба 240 ай, дуюм хонаи 350 ба 240 ай. бардорен азиз, мисол кадмеки хадро бошад, марҳамат, ана дав пара бо вардоштаест аз хона медонед тамошош мекунем. дарахтҳои мевадиҳанда дорад, оби свет 24 соата ҳастанд. нашои документош ҳамаш 100%. нархи хонаро ба ҳама чизо чораш карда 450 000 сомонӣ. бардорен азиз, марҳамат кунед, занг бизанед. телефонро барои тамос дар экрани шумо. маълумоти бештари шумо хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, мисол хона бо хишти пухта бардоштагӣ, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Каратегинский, кухни, подвал дорад. подвалаш бениҳоят мисол дароза, калидор ҳам дорад. масҷид ҳам дорад. бардорен азиз, мисол тамошо кунед бо диққат. иншоалло ки хонаи хуб, 4 тарафи хона маҳкам, ана заборош бо симемдор бардоштагӣ. маълумот бештарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, болои мактаби 4-аш мегӯянд. дар наздикиаш мактаб ҳаста, бодор мактаби рақами 4. 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи дӯстони азиз. хайди десен қишлоқай, дарони қишлоқ нав ҳастай. ана об надорад, светиш мисол ҳастай. бардоро 6 сотиқ заминаи дӯстони азиз. ана калидор, ҳамом ҳам дорад дар даруни хона. нархша 99 000 сомон мегӯяд ки боз кам тараки дигарам савдо ҳам мешавад. тариқи кредит ҳам дода мешавад. дӯстони азиз, якум оша дӯстони азиз 50 000 сомонша меспорӣ. баъдан ана то 1 сол гирад дарша ана мақсад майда дода мегӯяд, тариқи кредит ай. нархаш 99 000 сомон. телефонро барои тамос дар экрани шумо. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи ба иҷора дода мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайон. ду хонагаи бардоро 41 метр квадратӣ мебошад дар шаҳри Бохтар, назди масҷиди ҷумъахонӣ. нархша ҳар моҳа мисол меспоред 2500 сомонӣ. бардорен азиз, номерҳои ватсапша номерҳои дастишон мондагиай. марҳамат кунед, дар якум этаж дар хона хулоса кухни ва на ҳама чи бардор дорад. ана ба ҳама чизо чораш карди бардор ба иҷора дода мешавад 2500 сомонӣ. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст бардор қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Чармгарони поёнаш мегӯянд калидор бания туалет дорад, ду дар хона кухнӣ дар сеюм ӯшона мебошад. ҳамин хона бардор хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб нархша 220 000 сомон мегӯяд. дар сеюм этаж мебошад, ду дар хона кухнӣ ҳам дорад, калидор бания туалет, хулоса ремонтҳои замонавӣ. Бардорони азиз, номерҳои ватсапшон, номерҳои дасти шумонагай марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шайнакш мегӯянд. 4 дар хонаи 2 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ бо семинблок бардоштагӣ. хулоса бардор 4 тарафи хона маҳкамай. оби свети пастярим ҳаста, нархша 338 000 сомон мегӯяд. боз касоне ки аз номи канали мо дӯстон занг бизанед, муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат кунед, хонаи арзон дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шайнак. 4 дар хона ремонтҳои замонавӣ, хулоса кухнӣ, бания, хулоса ҳама чиз дорад. бардорони азиз, ба тамоми шароитҳош фурӯхта мешавад бо нархи 338 000 сомоне ки боз муомилаи хуб ҳам дорад. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстон, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, агар ки мехоҳед хона арзон харидан, ҳатман подписатсия кунед. иншоалло ки мо дар канал ҳама рӯза хонаҳои фурӯшида пешкаш мегӯем бо нархи арзон. хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳргон. 5 дар хонаи дӯстони азиз, 5 дар хона, 14 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳргон, бо тамоми чизу чораш қадри фурӯхта мешавад. нархи хона 400 000 сомонӣ. бардорони азиз, хона ду этажа ҳаста, дидесен хай дар кадом шароита фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомоне ки бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат, занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсида шавед. ва шербашо, касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, хона доред, замин доред, мошин доред, дар ватсап равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шарифаш мегӯянд. 3 дар хонаи 10 сотиқ заминай хона бардорон, мисол барои зиндагӣ кардан тайёрай. дидесен хай дар кадом ҳолатай 10 сотиқ замин, 3 дар хона, нархша 90 000 сомон мегӯяд. марҳамат, телефона барои тамос 902 44 86 77. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. шаҳрбачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, лайкҳоро фаромӯш накунед. лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. мехоҳед ки мисол нами хедаранги хонаи арзон 90 000 100 000 биёред, фақат подписатсия фаромӯш накунед. бисёр менависи кредит хона бигӣ, кредит хона бигӣ, дӯстод шалпакшн ай навистана. марҳамат шербачаҳо, хонаи фурӯшӣ бо нархи арзон, тариқи кредит. хонаи фурӯшӣ бардор қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Уялӣ, пеши бозори нав. 8 сотиқ замина, дар хона, як калидори дароз. дар дарони бардор ошхона, бания, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархи хона 200 000 сомон меяд ки ба курси имза бигирем 1 млн 711 000 рубли русӣ мешавад. дӯстони азиз, дар наздикии шохроҳи Душанбе ва Бохтар мебошад. ба ҳама чизу чораш қадри фурӯхта мешавад. дегдонхона ва оғил ҳам дорад. бардор 4 тарафи хона маҳкам, хулоса дар беҳтарин ҳолат, шароитҳои хуб барои зиндагӣ кардан мешавад. дӯстони азиз, ина медорем дар даруни хона мисол чизе ҳаст нест, ҳама чизу чораш қадри фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомон. дӯстони азиз, нагуфта навонед ки мисол тариқи кредит ҳам дода мешавад. аввали моҳ 50 000 сомон метӣ ва дар муддати 6 моҳи дигар мисол оҳиста оҳиста пулша расход кардан мегирӣ. марҳамат кунед, 8 дар хона, 8 сотиқ замин, 2 дар хона бардор. дигари хеле хонаро мисол бардорон намеёбед, кам ба умра равон мекунанд, не ки бениҳоят хуба 8 сотиқ замин, ноҳияи Хӯросон, деҳаи Уялӣ, пеши бозори нав. бозори наве ки мисол нав сохтагӣ,
ҳамвай нахш 200,000 сомонӣ. хулосат ҳама шартҳои дӯстони азиз дорад. бетариф дарвоза часпондагӣ, чор тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибаша метавонед дастрас кунед. ва шербачаҳо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. вақте ки мо мисол навори нав ки партофтем ба шумора сабшин мерояд хонаҳои арзона мо ҳама рӯза шербачаҳо барашон пешкаш мекунем. подписатсия карда нестем ба дар комментария менависем акай насим илтимос хонаи арзон меги мо хонаи арзона вақте ки пешкашро мегардем шумо подписатсия карда набошем ба шумора шербачаҳо подписатсия мақсад ки ана сабшини намерава. вақте ки карда бошен любое время ана медоре мисол тамошо мекунед хонаи арзона аз куҷое ки махултона фақат дар комментария бинависен ё ки моро баҳогузорӣ кунед 5+ миллион. раҳмат барои дастгиритон. ин ҳами хона баҳри подписчикои канали Насим Теҷа буд. муроҷиат кунед шербачаҳо аз номи канали мо ҳатман салом расонед. мисол вақте ки шумо дастгирӣ хуб кардед мо ҳаракат мекунем ҳар рӯза видеои нав ба нав хонаҳои арзона пешкаши шумо мегардонем. хонаи навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Восия кӯчаи Навобод мебошад. 3 дар хонаҳои евроремонт, ремонтҳои замонавӣ. хонаҳо калони хушрӯб дорад, 6 сотиқа замин, ана дарахтҳои мевадиҳанда дорад, оби свет ҳам дорад. нархи хонаро 250,000 сомон мегардорад. касоне ки аз ноҳияи Восия мисол хонахар бошед марҳамат кунед дар номерҳои 5111 ба курси рубл 2,140,000 рубли русӣ мешавад. боз аз 250,000 сомонӣ арзона мешавад шербачаҳо. дар шаҳри Кӯлоб хонаи фурӯше қарор дар шаҳри Кӯлоб кӯчаи Чок Темурош мегӯянд. 4 дар хонаи дӯстони азиз, 6 сотиқи замин, оби свети доимиам ҳастай. бания, веранд, подвалам дорад бародаро. ана дарахтҳои мевадиҳанда дорад, подвал дорад. хулоса барои зиндагӣ кардани тайёрай. касоне ки дар комментария аз шаҳри Кӯлоб гуфтагӣ биден нархи хонаро 218,000 сомонӣ мегӯянд бародаро. 218,000 сомонӣ ба курси имза бигирем 1,865,000 рубли русӣ мешавад. телефона барои тамос 919 ва дӯстони азиз шашумин эълони мо хонаи фурӯши асай қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ. 5 дар хонаи баҳодурони азиз 10 сотиқа заминай. хонаро дидестен хай дар куҷо қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. нархи хонаро 180,000 сомон мега ба курси имза бигирем 1,540,000 рубли русӣ мешавад. 10 сотиқа замин 5 дар хона дар шаҳри Душанбе қарор дорад. касоне ки дар комментария аз шаҳри Душанбе бисёр менависанд марҳамат кунед мисол дӯстони азиз бинависен ки боз шуморо аз куҷо дар кортунай ва то чанд сума ва аз кадом шаҳр ноҳияҳо дар курай бинависен мо ҳаракат мекунем иншоалло ки дар видеои оянда рекламаш мекунем. ва шербачаҳо вақте ки дар комментария нависем мисол салому алайкум ака Насим Теҷа мара 10 сотиқа замин мисол аз шаҳри Душанбе ё ин ки аз шаҳри Кӯлоб хона дар курай вақте ки нависти шербача ҳатман подписат кунед ки иншоалло ки мо ҳаракат мекунем. ҳамон гапе ки дар комментария менависед мо ҳамроҳ иншоалло ҳаракат мекунем шербачаҳо дар навори оянда ҳамхеле хонае ки дархост мекунед моро амра пешкашро мегардонед бардор. вақте подписат карда набошӣ урад вақте ки нависти шербача намеоша. ана хонаи навбатии мо бардор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 4 дар хона дар дарунаш кухни бания ҳаста 4 тарафи хона маҳкам бо симент блок 4 тараф бардоштагӣ дарвоза часпондагӣ. нархи хонаи баҳодурони азиз 241,000 сомон мега бо хишти пухта бардоштагӣ дар қалъаи Ҳисор қарор дорад. шаҳри Ҳисор 4 дар хона 4 сотиқа замин мебошад. ба курси имза дӯстони азиз 2,60,000 рубли русӣ мешавад. телефона барои тамос 919 88 80 08 номерҳои ватсаби соҳибшанд. занг биден дӯстони азиз маълумоти бештарро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. дар паноҳи аъло бошед дастгиришон пешавмоз. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.